هذا النور شفاء صدور. тарбияи нодурусти фарзандон тавассути модар. дуздеро ба гуноҳи дуздӣ дастгир карданд ва қозӣ иҷрои ҳад ҷазову уқубати муайяни шаръӣ барои гунаҳгорон аст. дастур дод дасти ӯро қатъ кунанд. вақте ки ӯро барои иҷрои ҳад мебурданд фарёд зад: пеш аз оне ки дастамро бибуред, забони модарамро қатъ кунед. аз ӯ сувол шуд: ин чӣ ҳарфест ки бар забон меоварӣ? ӯ дар ҷавоб гуфт: ман ба хотири модарам инчунин дуздӣ кардон шудам, зеро вақте ман хурдсол будам, аз хонаи ҳамсояамон тухми мурғеро дузидам ва ба назди модарам овардам. ӯ ба ҷои ин ки насиҳат кунад ё танбеҳ кунад ва ё баргардонад, хушҳол мешуду мегуфт: фарзандам алъон барои худаш соҳиб даромад шудааст. агар ӯ ин аксулъамалро нишон намедод, инчунин дузди бузурге намешудам. тарбияи фарзандон дар партави шариат. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.